ту ранги зани якин ман нестӣ. Барои ҳамин ман туро чӣ қадар дӯст медорам. Баъзан вақтҳо мардҳо дар хонумонам хеле гапҳо гап мезананд, ки зани ман ҳамин қадар зани ифлоса, тамоман кӯдакома нигоҳ намекуна, падар модарма умуман эҳтиром намекуна, хама умуман эҳтиром намекуна. Ман тамоман дӯсташ намедорам, хай ба хотири фарзандом тоқат кардастам, дигар чӣ кор кунам? Яъне худашонро қаҳрамон нишон медиҳанд, гӯё ки худашонро ба хотири фарзандон қурбонӣ карда истодаанд ва хеле азоб мекашанд. бонувои азиз, агар вақте мардҳо дар пеши шумо занҳо якумашро ин гӯянд, аз ин гуна мардҳо гурезед. ба хотири он ки ин гуна мардҳо мардои дурӯғгӯ, хиёнаткор ва бемасъулиятанд. Агар мард дар бораи зане ки солҳои сол бо ӯ зиндагӣ кардааст, хизмати падару модари ӯро кардагӣ аст, фарзандони ӯро тарбия мекунад, барои фарзанд ба дунё овардагӣ аст, ҳамчунин гапҳо мегӯяд, пас шумо фикр кунед, ки баъд аз оне ки моҳи асал гузашт, баъд аз як муддат вақте ки шумоам барош оддӣ шудед, дар бораи шумо чӣ гап мезанад? барои ҳамин ба ин гуна мардо бовар накунед. Агар мард нисбати оилаи якумаш масъулият надошта бошад, гап занад, пас нисбати шумоам ҳеҷ вақт масъулият намегирад. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.